Салом алайкум. Барои чӣ шумо танҳо суол мекунед? Дароем ба канал Play Plus инин мавзӯъҳоро гӯш кун, ба суолотон ҷавоб бидем. Хизматҳои гузаштаи устодро поямол кун. Хоб, кадом модераторин? Бале, плейлисти Масъала ТВ дароед. Ҳама масъалаҳои ҳоло ҷойгир накарда бошемам, плейлистиҳои хабар гиред. Яъне ҳамин телефонро гиреду YouTube дароед. Вақте YouTube медароед, ҷои плейлист нишаст. Медонед? Плейлисти медароед. Вақте плейлисте ки дар омадед, мавзӯъҳоро мебинед. Масалан, мана як бор маҷбур шуморо нишонтиям, Масъала ТВ медароед. Бинед, агар видео ҳай, транслятсия ҳай, плейлисти ҳай. Плейлистиро медароед ки сарчашмаи илму дин. Яъне масъалаҳое ки оиди илма мо аз куҷо мегирем, дина аз куҷо мегирем, сарчашмаш куҷо? дар бораи ҳамин чизҳо агар гап задагӣ бошем, бурида инҷо партофтагӣ. Тавҳид, яъне 24 навор доштааст. Имон, 11 навор. Яъне ин 11 наворро ба инҷо мондагӣ, лекин наворҳо бисёр аст. Хосатан ин он чизое ки дар Масъала ТВ аст, дар канали расмии худам ва дар баён дар ин масъалаҳо бо ҳаст. Китобҳои осмонӣ, Қуръони карим ва улуми он, расулону пайғамбарон, ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, имон ба охират, ҷаннату дӯзах, тақдири некӣ ва бадӣ, оли байт, яъне хешовандони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, саҳобаҳо, олами ҷинну шайтонҳо, масоили эътиқод, адьён ва фирқаҳо ва ҳизбҳо, дар бораи динҳо, ҳизбҳо, фирқаҳо бошад, инҷо мебинед. Ширк, куфр, нифоқ, шиканандаҳои ислом, бидъату хурофот, илми шариат ва фазилати он 64 навор будааст. Аҳкоми таҳорат, қазои ҳоҷату истинҷо, ғусл, таяммум, ҳайзу нифос, намоз, намози узрдор, ҷумъа, витр, нофилаҳо, таҳаҷҷуд, таровеҳ, азону қомат, намози ҷамоат, масҷид, саҷдаҳо, саҷдаи саҳву тиловат, шукр, сафар, аҳкоми идҳо, аҳкоми ҷаноза, садақот ва закот, рӯза ва рамазон, эътикоф ва шаби қадр, садақаи фитр, ҳаҷҷу умра, қурбонӣ ва даҳаи зулҳиҷҷа, ақиқа, никоҳ, талоқ, иддаи занҳо баъди талоқ, нафақаҳо, нафақа бар зиммае ки баъди талоқ, хунсо ва муханнас, хариду фурӯш, рибо, пул ивазкунӣ, сарфи ивази асъор, қарз, иҷора, касбҳои ҳалолу ҳаром, кишоварзӣ ва чорвадорӣ, шарикӣ, ваколат, вақф, луқата, моли ёфтшуда ё гумшуда, қасамҳо ва назрҳо, мерос ва васият, шоҳиду шаҳодат ва иқрор, қозӣ ва ҳукм, ҷиҳоду ҳиҷрату ҷизяю хумус, таомҳо, нӯшокиҳо, либос, зинат, маскану хона, одобу ахлоқи ҳамида, некӣ ба падару модар, тарбияи фарзанд, номгузории кӯдак, силаи раҳим, яъне хешовандӣ, рақоиқу зуҳд, мавъизаҳое ки одама насиҳат мекунаду аз дунё парҳез мекунонаду дар бораи зуҳд, кабоир, яъне гуноҳҳои кабира, мушкилиҳою балоҳо ва илоҷи он, саодат ва муваффақият, аҳкоми занҳо, оиладорӣ, фитна, панду насиҳат, фазилатҳо, тафсири Қуръони карим, илми ҳадис, мазҳабҳои фиқҳӣ, усули фиқҳу қавоид, мақосиди шариат, маҳосини ислом, фатовоҳо ва навозил, масъалаҳои нав, усули даъват, таърих, ҳазорати ислом, яъне маданияти ислом, мағозӣ, ахбори ҷангҳо, дар бораи ҷангҳо, тарҷумаи ҳоли уламо ва машоҳир, шоҳону амирон, сиёсати шаръӣ, зиндону ҳабс, забони арабӣ, грамматика, шеърҳо, китобҳои тавсиявӣ ва ғайра, ҳиҷоб, таъбири хоб, тиббу беморӣ, сеҳр ва илоҷи он, илмҳои дунявӣ, нақлҳои шахсӣ аз зиндагиномаи устод, ҳалолу ҳаром, посухи шубҳаҳо, аллома Бакр Абузайд, масоили гуногуну ом, лафзҳои мамнӯъ, дуоҳо, тавба ва инобат ва зикрҳо. яъне зиёда аз 120 мавзӯъҳо. Бале, баъзиш масалан мана дуоҳо 42 та навор доштааст, лекин ҳамаша оли ҷойгир кардагӣ не. Ин бародаре ки дар Масъала ТВ хизмат мекард, ҳозир ба дигар корҳо машғул, ҳамин корҳои накард шудааст. яъне ина бояд навора гирифта мавзӯъша гӯш мекунад, кадом мавзӯъ бошад, бояд аз ҳамин 120 ҷо якташа интихоб карда монад, то ин ки одами
که یک موضوع میخواهد مثلا درباره ذکر معلومات خواهید، این 15 تا نواره میدارید، همش گوش میکنید، یک گله معلومات میگیرید. یا درباره طلاق معلومات میخواهید، بابی طلاق میدارید. در بابی صدقه فطر میخواهید، بابی صدقه فطر دارید. اگر به سوالاتون جواب پیدا نکنید، ثانی سوال تید میشد. برای وقتی دیگرهای نگرفتم.